ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд, нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. дар шаҳри Панҷакент 12 коргоҳи хурди истеҳсоли маҳсулоти нониву қаннодӣ фаъолияти босамар дошта барои таъмини бозори маҳаллӣ талош дорад. дар доираи амалӣ намудани сиёсати дастгирии ҳамаҷонибаи соҳибкорӣ ва таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти худӣ дар шаҳри Панҷакент 12 коргоҳи хурди истеҳсоли маҳсулоти нонӣ ва қаннодӣ бо 72 нафар коргар фаъолият мекунанд. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо гурӯҳи корӣ аз фаъолияти чанде аз онҳо ва муассисаҳои хӯроки умумӣ боздид намуд. аз ҷумла зимни боздид аз коргоҳи хурди қаннодии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди шириниҳои Олим иттилоъ дода шуд, ки он бо ибтикори соҳибкор Олим Бозоров ташкил шуда чандин сол боз ба истеҳсоли торт, кулчақанд ва дигар маҳсулоти қаннодию нонӣ машғул аст ва маҳсулоти он дар бозор серхаридор аст. ҳоло дар коргоҳ 10 нафар ба кор фаро гирифта шуда аз ҳолати тозагию санитарии коргоҳ изҳори қаноатмандӣ гардид. дар ин рӯз инчунин бо фаъолияти коргоҳҳои хурди қаннодӣ ва мағозаҳои ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди қаннодӣ, шириниҳои садбарг, шириниҳои шараф дидан намуда ба роҳбарони он барои риояи қатъии қоидаҳои санитарӣ, зиёд намудани номгӯи маҳсулот ва ҷалби бештари бонувон ба кор дастур дода шуд. дар ин боздид инчунин ба фаъолияти коргоҳи дӯзандагии кумиҷроии шаҳрии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, ки 14 нафар бонувонро ба кор фаро гирифтааст, шинос шуда барои васеъ намудани истеҳсоли маҳсулоти дӯзандагӣ ва ба ҳунаромӯзӣ ҷалб кардани ҷавондухтарон дастур дода шуд. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Талабшо Тошев. дар ҷамоати деҳоти дурдасти шинги шаҳри Панҷакент бо иштироки раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода иншооти гуногуни иҷтимоӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта, ҳамзамон бо иштироки аҳолӣ мулоқоти озод доир гардид. дар деҳоти дурдасти шинги шаҳри Панҷакент, чун дар тамоми манотиқи мамлакат чӣ тавре қайд намудем, барои ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии кишвар дастовезҳои арзанда омода намуда истоданд. дар доираи нақшаи омодагиҳо ба ин ҷашни бузург бо сармоягузории корхонаи муштараки Зарафшон дар ҳудуди ҷамоати деҳот коргоҳи истеҳсоли оҳак барои эҳтиёҷоти корхона бунёд шуда чандин нафар сокинони маҳаллӣ ба кор ҷалб гардиданд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни сафари корӣ ба деҳоти Шинг аз фаъолияти ин коргоҳ дида намуда ба роҳбарияти он барои васеъ намудани истеҳсолот ва ҷойҳои корӣ, риояи муқаррароти экологӣ дастур дод. дар идомаи боздид бо рафти бунёди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 62 деҳаи рашнаи поён, ки бо маблағгузории бюджети вилояти Суғд сохта мешавад, шинос шуда пудратчии он ширкати сохтмонии Су-се барои тезонидани суръати сохтмон муваззаф гардид. бинои таълимгоҳ аз 12 синфхона ва ҳуҷраҳои маъмурӣ иборат буда барои ба таҳсил фаро гирифтани 500 хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст. он тибқи нақша арафаи ҷашни наврӯзи соли оянда мавриди истифода қарор мегирад. дар соҳили кӯли сеюм силсила кӯлҳои 7 кӯл бошад, сохтмони меҳмонхона барои сайёҳон ва меҳмонони ин минтақаи сайёҳӣ бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр ва сармоягузории соҳибкор Руслан Ҳамроқулов идома дорад. дар он ҷо барои пазироӣ ва хидматрасонӣ ба меҳмонону сайёҳон муҳайё намудани ҳама шароити мусоид пешбинӣ гардидааст. дар фарҷоми ин сафари корӣ бо сокинони деҳаи рашнаи поён оид ба масъалаҳои муҳими рӯз мулоқот доир шуда таваҷҷӯҳи онҳо ба ободии маҳаллӣ зист, донишандӯзӣ ва таҳсилоти наврасон, пешгирии гароиш ба ақидаҳои ифротӣ ҷалб гардид. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Талабшо Тошев. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба ҷамъиятҳои деҳотӣ Моғиён ва Фароб сафари корӣ анҷом дода аз омодагиҳои иншоот ба 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дида намуд. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузоришҳои дигари барнома.
ин навбат раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба ҷамоати деҳотӣ Моғиён сафари корӣ анҷом дод. зимни сафари корӣ раиси шаҳр 5 нуқтаи савдо ва хӯроки умумӣ ки бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва аз ҷониби соҳибкорони деҳот бунёд гардидааст, мавриди истифода қарор дод. аз ҷумла дар ошхонаи таомҳои миллии соҳибкор Илҳом Бурҳонов баробари омода намудани намудҳои гуногуни хӯрокҳои миллӣ барои мизоҷон нони гарм ва самбусаҳои лазиз пешкаш карда мешавад. ҳамчунин зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Моғиён раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода мағозаҳои молҳои омехта, масолиҳи сохтмонии соҳибкорон Алишер Норқулов, Маҳкам Ғаниев, Рухшет Саидқулов ва Ният Шарофиддиновро ифтитоҳ намуда, аввалин харидорон низ вориди ин мағозаҳои муосир гардида, бо нархи дастрас маҳсулоти лозимаро харидорӣ намуданд. бояд гуфт ки дар ин нуқтаҳои савдо ва хӯроки умумӣ дар маҷмӯъ 15 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин шуданд. ҳамзамон зимни сафари корӣ раиси шаҳри Панҷакент аз мавзеи бунёди маркази саломатӣ ва лоиҳаи он шинос гардида, масъалаи оғози сохтмони он матраҳ карда шуд. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Моғиён дар доираи нақшаи амалӣ намудани ҳадафҳои солҳои рушди саноат эълон намудани солҳои 2022-2026 дар заминаи захираҳои азими кашфшудаи маъдани сурма бо маблағгузории ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдудӣ Канзи Диёр ва ҷалби шарикони рушд коргоҳи коркарди сурма бунёд карда мешавад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар доираи сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Моғиён бо рафти бунёди инфраструктури коргоҳи ояндаи саноати кӯҳӣ аз ҷумла хобгоҳ барои коргарон шинос шуд. иттилоъ дода шуд ки дар ин мавзеъ ба масофаи беш аз 30 километр роҳ кушода қумпӯш карда шудааст. ҳамчунин сохтмони 2 шаҳрак барои кормандони муҳандисӣ техникӣ ва коргарони коргоҳи оянда ки дорои 300 ҷой мебошад, бо истифода аз масолиҳи ҳозиразамони бинокорӣ дар арафаи анҷомёбӣ қарор дошта, дар онҳо барои будубоши коргарон ҳамаи шароити зарурӣ муҳайё карда мешавад. баъди ба истифода додани ин коргоҳ дар он дар навбати аввал ташкили беш аз 1000 ҷойи кории нав барои мутахассисон ва коргарон дар назар дошта шудааст. зимни сафари корӣ раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба ҷамоати деҳоти Моғиён аз ин захираи маҳсулоти хӯроквории аҳли оилаи сокини деҳаи хурмии ҷамоати деҳоти Моғиён Худойбердӣ Разоқов дидан намуда, иқдоми ӯро ба дигар сокинон барои таъминоти оила намунаи ибрат арзёбӣ карда ба ӯ аҳсан гуфт. Худойбердӣ Разоқов дар анбори манзили истиқоматиаш барои давраи зимистон ва баҳори оянда ба қадри кофӣ маҳсулоти ғизоӣ аз ҷумла гандум, картошка, пиёз, сабзӣ, каду, нахӯд, лӯбиё, себ дар зарфҳои шишагӣ, сабзавоту хӯришҳо, ҳамчунин асал низ захира кардааст. ҳамзамон дар ин сафари корӣ ҳамчунин раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз фаъолияти гармхонаи бо технологияи замонавӣ муҷаҳҳаз гардонидаи соҳибкор Мурод Юсуфов дар масоҳати 5 ҳисса замин дидан кард. ҳоло дар гармхона ниҳолҳои помидор, бодиринг ва қаламфури ширин дар кишти дуюм парвариш карда мешавад. барои фаъолияти минбаъдаи соҳибкор Мурод Юсуфов муваффақият таманно карда, баҳри ҳосили фаровон ба даст овардани соҳибкор маслиҳатҳо дода шуд. сокинони ҷамоати деҳоти Фароб барои бунёд ва таъмиру таҷдиди муассисаҳои таълимӣ ва беҳдошти шароити таълим тадбирҳои амалӣ андешида истоданд. зимни сафари кории раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба ҷамоати деҳоти Фароб дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 ки беш аз 1000 нафар хонандагонро ба таҳсил фаро мегирад, 4 синфхонаи иловагӣ мавриди истифода қарор дода шуд. таъкид гардид ки ин синфхонаҳо бо саҳмгузории соҳибкорон ва волидон сохта шуда, дар онҳо дар ду баст 200 нафар хонандагон таҳсил мекунанд. дар идомаи сафари корӣ бо рафти сохтмони бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 54 ки бо маблағгузории оилаи Ҳамроқуловҳо соҳибкорони муваффақи деҳа сохта мешавад, шинос гардида ба ин иқдом баҳои баланд дода шуд. бино тибқи лоиҳа аз 3 ошёна 14 синфхона, толори маҷлис,
кабинети компютери ва утоқҳои маъмурӣ иборат буда барои 700 нафар хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст. дар маҳаллаи олимободи деҳа бошад бунёди 4 синфхонаи иловагӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 87 бо саҳмгузории сокинон идома дорад. бо мавриди истифода қарор гирифтани ин биную синфхонаҳои иловагӣ шароити таълим барои 900 нафар хонанда беҳтар хоҳад гардид. дар ҷараёни сафари корӣ ба деҳоти Фароб, Абдухолиқ Холиқзода дар мавзеи рӯи дарёи Деҳа ду пул барои нақлиёт ва пиёдагузар, ки бо харҷи 120 000 сомонӣ аз ҷониби сокини Деҳа Абдураҳим Гургиев ва фарзандонаш сохта шудааст, мавриди истифода қарор дода шуд. ҳамчунин дар ин рӯз дар маркази Деҳа нонвойхонаи соҳибкор Олим Ҳамроқулов ба кор шурӯъ намуд. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Талабшо Тошев. санаи 12 ноябри соли 2025 тақрибан соатҳои 22:30 бо вақти маҳаллӣ дар бозори Гулистон ба истилоҳ лаҳтабозори шаҳри Панҷакент ҳодисаи нохуши мудҳиш сӯхтор ба амал омад. дар натиҷа тамоми матоъ, тамоми ҷиҳози ин бозор сӯхта нобуд шуд. ҳоло бошад ба андешаи мутахассисон таваҷҷӯҳ намоед. санаи 12 ноябри соли 2025 тахминан соатҳои 10:30 ба хадамоти давлатии оташнишонӣ нуқтаи алоқаи қисм хабари ҳодисаи сӯхтор дар бозори Гулистони ҷамъияти матлуботи шаҳри Панҷакент расид. бо гирифтани хабари телефонӣ аз тарафи нуқтаи алоқаи қисм бонки хатар бардошта шуда нақлиётҳои оташнишонӣ ба ҷои ҳодиса сафарбар карда шуда тамоми айди шахсое ки дар вақти осоишта буданд, дар хона буданд ба ҳолати казармӣ гузорда шуданд. бо баробари гирифтани хабари телефонӣ аз тарафи мо бонки хабари даъвати се, яъне ҷалбу қувва воситаҳое ки дар ҳудуди ноҳия ва берун аз он мавҷуд буд дода шуд. бо гирифтани хабари даъвати се тамоми нақлиётҳои оташнишонии шаҳр аз он ҷо пойгоҳи оташнишонии ҷедиме Кемми Зарафшон, нақлиётҳои оташнишонии ноҳияи Айнӣ, нақлиётҳои оташнишонии Ғончӣ ва Бобоҷон Ғафурову Хуҷа низ даъват карда шуданд. он нақлиётҳое ки сафарбар шуданд, омада расиданд аз они ноҳияи Айнӣ ва Шаҳристон умуман 7 адад нақлиётҳои оташнишонии асосӣ, 3 адад таҷҳизотҳои обдиҳанда, яъне насосҳои обкашӣ ки мо дар ин ҷо истифода бурдем, 4 адад нақлиётҳои обкаш, яъне бо об таъмин кардан. мо хавфи паҳншавии ҳодисаи сӯхтор ба биноҳои истиқоматии ҳамсоя, яъне ба шафати ҳамин бозор қарор дошта беиноят вазнин биёрем. мо қувваи воситаро барои нигоҳ доштани, яъне аз сӯхтор нигоҳ доштани хонаҳои исъолӣ, яъне манзилҳои истиқоматии шаҳрвандон равона намудем ва сӯхторро хомӯш кардем. ҳоло аз тарафи мо тафтишот бурда истодааст. ҳангоми тафтишот сабаб ва зарри ҳодисаи сӯхторро бо даролдагӣ метавонем ки шумо маълумот диҳем. дар шаҳри Панҷакент дута нақлиётҳои асосии нав, тамғои нав, яъне солҳои 2019-2018 баромадаганд. якта аз ҷумҳурии Федератсияи Россия, дигаре аз ҷумҳурии Чин оварда шуда. нақлиётҳои мо ягон вақт беоб намеистад. дар ҷое ки нақлиётҳо истода, дар ҳамон ҷо бо об пур меистанд. нақлиётҳои мо характериш мехоҳад ки ҳамон объёми обе ки дорад, агар мо милҳои оташҷӯё бисёртар истифода мекунем, дар як сония мо агар 3 милро истифода барем, аллакай 15 литр об дар як сония мерад. бинобар ин зарфи обе ки дар нақлиёти оташҷӯӣ гузошта шудааст, ҳамагӣ дар мудди 15 дақиқа обаш тамом мешавад. барои ҳамин вақти ба ҷои ҳодисаи сӯхтор мерем, аз манбаъҳои обтаъминкунӣ истифода мекунем. аз ҷӯйборҳо ман чӣ дида бошанд, мо он таҷҳизотҳое ки овардем аз ҷӯйборе ки дар ин ҷо мавҷуд аз об гирифта ба мошин бор карда, мошин ки насос давленаш нисбат ба давлии ҳамун таҷҳизотҳои оташҷӯӣ аз матафоҳо бисёртар аст. мо бинобар ба воситаи мошин об додем. агар не мо метавонем бо як ствол, як мил кати худи ҳамун таҷҳизотҳо варди мо об диҳад, лекин як мил аллакай кам буд. мо ба нақлиёт дода аз як нақлиёт то 6 адад мо мил истифода бурдем. барои ҳамин мо ягон вақт нақлиёт беоб нест, лекин оби вай аз рӯи ҳисоби ки мо мекунем тез тамом мешавад. барои ҳамин мо манбаи об мекунем ки захираи об агар дар наздик чӣ хеле дида бошанд, дар ҳамин ҷо вақте ки аз ин ҷӯйборҳо ки об буд, мо истифода нақлиёт аз ҷояш наҷунбид, яъне ки вақт барои обкашонӣ сарфа нашуд. мо агар барои об бо мерафтем, ин сӯхтор мумкин буд ба аллакай шафати хонаҳои ҳамсоя гузарад буд.
идомаи барномаи иттилоотии пайғом бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар китобхонаи марказии шаҳри панҷакент конфронси илми амалӣ баргузор гардид. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши ҳамкорони мо. дар толори хониши китобхонаи марказии конференсияи илми адабӣ таҳти унвони эмомалӣ раҳмон меъмори сулҳи тоҷикистон бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки кормандони кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри панҷакент сармутахассиси бахши фарҳанг саидов умарҷон кормандони китобхонаи марказӣ сардорони китобхона филиалҳои шаҳру деҳот доир гардид. чорабинии мазкур дар ҳамкорӣ бо хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 таҳти роҳбарии омӯзгор холова манзура роҳандозӣ гардидааст. чорабинӣ бо суханронии сармутахассиси бахши фарҳанг умарҷон саидов оғоз гардида ӯ ҳозиринро бо ин санаи фархонда шодбош гуфт. мудири шӯъбаи кор бо занони кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри панҷакент мавлуда тоҷиева оиди хизмати содиқонаи фарзанди тоҷик эмомалӣ раҳмон барои сулҳи тоҷикистон оромиву осудагӣ якпорчагии давлату миллат суханронӣ намуда хонандагон дар ситоиши пешвои миллат оиди таърихи иҷлосии таърихсоз шеърҳо гуфторҳо маъруза ва суруди тоҷикистонро пешкаши ҳозирин намуданд. дар фарҷом сармутахассиси китобхонаи марказӣ наргис ҷалилова суханронӣ намуда барои омода намудани чунин як чорабинии бошукӯҳ ва иштирок ба ҳамагон изҳори сипос намуд. гузориши мартаба раҳмон ва шаҳбоз қурбонов ва талабшо тошев. истифодаи нӯшокиҳои спиртӣ ба саломатии инсон зарари ҷиддӣ мерасонад ва давлат барои пешгирии фурӯши ғайриқонунии он ҳамеша чороҳи зарурӣ меандешад. гузориши навбатии барнома дар ин мавзӯъ омода шудааст. иқтисодиёт маҳаки муҳими рушду тавсеаи ҳар як кишвар кафили ҳаёти осоишта ва саломатии мардуми он дар маҷмӯъ мебошад. аммо ашхосе пайдо мешаванд ки пай ба даст овардани даромади муфт ба иқтисоди давлатдории миллӣ ва пешрафти хоҷагии халқ зарару зиёни ҷиддӣ мерасонад. дар натиҷаи фаъолияти оперативии ҷустуҷӯии кормандони кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар самти таъмини амнияти иқтисодӣ муайян карда шуд ки шаҳрванд Эрматов Юсуфҷон Ёқубович соли таваллудаш 1990 зода ва сокини ҷамоати деҳоти Додабои Холматови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар ҳудуди вилояти Суғд ба фурӯши тамоку ва маводи пиротехникӣ барои ҳаёти инсон хавфнок машғул шудааст. муайян гардид ки Эрматов Юсуфҷон дар робитаи тиҷоратӣ бо шаҳрванди ҷумҳурии Қирғизистон тибқи маслиҳати пешакӣ 15 000 қутии маводи тамокуи тамғаҳои Эссе Ченҷ, Милано ва Орисро ба маблағи 138 000 сомонӣ дастрас ва ба таври қочоқ онро ба ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ворид намудааст. ҳангоми аз назаргузаронии пинҳонгоҳ воқеъ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Додабои Холматови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров зиёда аз 8860 қутии маводи тамокуи навъҳои Эссе Ченҷ, 2500 қутии навъи Милано Лондон, 930 қутии навъи Орис Пулс Манго Минт, 1710 қутии навъи Милано Лок ва 2 халта маводи пиротехникӣ дарёфт ва мусодира гардид. аз рӯи нишондоди шаҳрванд Эрматов Юсуфҷон маълум карда шуд ки номбурда ҳар сол 2 маротиба аз ҷумҳурии Қирғизистон дар ҳаҷми махсусан калон маводи тамокуро ба таври қочоқ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид намуда дар мағозаҳо ва нуқтаҳои фурӯши ноҳияи Ашт тақсим мекардааст.
бон шаҳрванди Қирғизистон ба маблағи 138,000 маводи тамоку яъне сигарет борои қӯчоқ медаровардам ба ноҳияи Ашт бурда тақсим кардам. дар идомаи амалиёти дигари кормандони мақомоти амнияти миллӣ дар ҳудуди вилояти Суғд боз як кӯшиши дигари фурӯши ғайриқонунии тамоку дар ҳаҷми махсусан калон пешгирӣ карда шуд. дар мағоза ва манзили иstiqоматии шаҳрванд Арабов Хуршед Рӯзибоевич соли таваллудаш 1986 зода ва сокини ҷамоати шаҳраки Меҳрободи ноҳияи Ҷаббор Расулов маводи тамокуи навъҳои SA Change, Винсен, Милано Лондон, Парламент, нӯшокии спиртӣ ва дигар маҳсулоти истеъмолӣ ба саломати шаҳрвандон хатарнок дарёфт ва мусодира карда шуд. Арабов Хуршед зиёда аз 5 сол аст ки маҳсулоти зикршударо ба таври қочоқ аз Ҷумҳурии Қирғизистон бидуни тамғагузории аксизӣ вориди Ҷумҳурии Тоҷикистон намудааст. натиҷаи ташхиси филиалии суғдии Маркази ҷумҳуриявии экспертизаи судӣ ва криминалистии Вазорати адлии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Корхонаи давлатии фаръии Ҷумҳуриявии суғд нархгузор нишон дод ки дар ҳақиқат нӯшокиҳои спиртӣ болозикр ба меъёрҳои стандартии истеҳсолӣ ва талаботи санитарию эпидемиологӣ ҷавобгӯ набуда, пас сифат ва барои саломатии истеъмолкунандагон хатарнок мебошад. ман соли 2016 то ҳозира молҳои таври қочоқро даромадагиро то ҳозира мефурӯхтам. айни замон нисбат ба шаҳрвандон Эрматов Юсуфҷон Ёқубович бо дастрасии моддаи 289 қисми 2 ва Арабов Хуршед Рӯзибоевич бо дастрасии моддаи 259 иловаи 1 қисми 2 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида тафтишот идома дорад. рушди иқтисодиёт, таъмини ниёзҳои иҷтимоӣ ва солимии ҳар як сокини ҷумҳурӣ бо масъулиятшиносӣ ва ҳалолкории соҳибкорону тоҷирони ватанӣ алоқамандии зич дорад. мутаассифона наворҳои манзури бинандагон гашта собит менамоянд ки ашхоси алоҳида дар пайи ба даст овардани даромади муфт на танҳо волояти қонунро зери суол мебаранд, балки саломатии ҳар як ҳамватани хешро зери хатар мегузоранд. табиист ки амали бад ҳеҷ гоҳ пӯшида намемонад ва гунаҳгор ҳатман дар назди қонун ҷавоб хоҳад гуфт. муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали шаҳри Панҷакент дар самти афзудани сарсабзии диёр ва татбиқи барномаи давлатии кабудизоркунии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 корҳои назаррасро амалӣ менамояд. шаҳри Панҷакент на танҳо маркази таъриху фарҳанг, балки минтақаи дорои захираҳои ғании табиӣ ва иқлими мусоиди парвариши дарахтони сояафкану мевадиҳанда мебошад. муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали шаҳр фаъолияти худро дар доираи барномаҳои рушди соҳаи ҷангал барои солҳои 2022-2026, барномаи давлатии кабудизоркунии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 ва барномаи рушди парвариши павлония дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2024-2028 ба роҳ мондааст. дар тавозуни хоҷагии ҷангали шаҳри Панҷакент 108,000 гектар замин мавҷуд аст ки 11,000 гектари онро ҷангалзорҳо ташкил медиҳанд. дар баробари нигоҳдорию ҳифзи ҷангалзорҳо ҳамасола бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва шарикони рушд даҳҳо гектар боғоти нав бунёд мегарданд. муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали шаҳри Панҷакент дар асоси дастури супоришҳои пешвои муаззами миллат кор ва фаъолияти худро ба роҳ мондааст. дар муассиса 32 нафар нозири ҳифзи ҷангал ва 15 нафар кормандони техникӣ кор ва фаъолият менамоянд. дар муассиса дар баробари ҳифз намудани ҷангал инчунин бунёду барқарорсозии ҷангалҳо ба роҳ монда шудааст. соли 2025 муассиса бо шарикони рушд тасмим гирифтааст ки зиёда аз 89 гектар боғ бунёд намояд ки дар айни замон сабзиши онҳо дар ҳолати хуб мебошад. бо истифода аз таҷрибаи мутахассисон ва дастгирии лоиҳаҳои рушди ҷангал дар чанд мавзеи шаҳр корҳои намунавии сабзкорӣ ба роҳ монда шудааст. хусусан дар мавзеи зебон ки аз ҳудуди заминҳои хоҷагии ҷангали шаҳр мебошад 3 гектар боғи намунавӣ бунёд ёфтааст. дар ин ҷо намудҳои гуногуни дарахтони мевадиҳанда ҳамешасабз ва ороишӣ шинонда шудааст ки нашу намои хуб доранд. таҷрибаи парвариши чунин боғҳои намунавӣ имкон медиҳад ки дар оянда майдони боғҳо дар ин ва дигар минтақаҳо васеъ карда шавад. дар баробари ин яке аз самтҳои муҳими фаъолияти хоҷагӣ парвариши дарахти павлония мебошад. дар дораи татбиқи барномаи рушди парвариши павлония дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2024-2028 дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Амондара 3 гектар павлониязор бунёд ёфта дар онҳо беш аз 1200 бех ниҳол парвариш меёбад. ҳамзамон дар қитъаҳои дигар аз тухм 3000 бех ниҳоли нав сабзида истодааст ки баҳори оянда шинонида мешаванд. павлония яке аз дарахтони босуръат рушдкунанда ва пурмаҳсул аст. он хусусияти худбарқароршавӣ дошта баъди
буридан аз ҳисоби реша дубора месабзад. тибқи маълумоти мутахассисон як дарахти павлония то 22 килограмм гази карбонро фурӯ бурда 6 килограмм оксиген хориҷ мекунад. афзоиши он бо суръат буда дар давоми 7-8 сол ҳаҷмаш ба 1 метри куби мерасад. гулҳои хушбӯи он низ барои истеҳсоли асал хеле арзишманд буда аз 1 гектар павлониязор то 800 килограмм асал гирифтан мумкин аст. муассиса дар соли 2025 дар асоси барномаҳои рушди соҳаи ҷангал соли 2022-26, рушди павлония соли 2024-28 зиёда аз 20 000 павлония шинода шудааст ки онҳо дар айни замон афзоиши хуб доранд. ҳамзамон дар мавзеъҳои гуногуни ҳудуди хоҷагӣ ниҳолҳои ҳамешасабз ва ороишӣ нигоҳубин мешаванд ки дар фурсатҳои зарурӣ барои зебо намудани кӯчаҳо, роҳҳо ва боғҳои шаҳр шинонида мешаванд. ин ҳама иқдомҳо дар доираи татбиқи барномаи рушди соҳаи ҷангал барои солҳои 2022-2026 ва барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 амалӣ гардида истодааст. мақсад аз ин ҳама чораҳо на танҳо ҳифзи муҳити зист, балки беҳтар намудани ҳолати иқлим, боло бурдани сатҳи зебоии шаҳрҳо ва таъмини насли оянда ба муҳити сабзу солим мебошад. Панҷакен дар амалисозии сиёсати экологии давлат ва татбиқи барномаҳои соҳавӣ яке аз шаҳру ноҳияҳои пештрафт ба шумор меравад. бо кӯшиши мутахассисон, дастгирии мақомоти маҳаллӣ ва иштироки фаъолонаи сокинон, имрӯз Панҷакен ба як гӯшаи сабз, зебо ва тоза табдил ёфта истодааст. бо татбиқи пайдарпай барномаҳои давлатӣ ва фаъолияти муассисаҳои соҳа, аз ҷумла муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали Панҷакен, ҳадафи стратегии давлат табдил ёфтани Тоҷикистон ба кишвари сабз ва дорои экологияи тоза ба воқеият табдил меёбад. далери бозор, Шоҳусайн Солеҳиён, шаҳри Панҷакен, Ахбор. бинандагони азизу арҷуманд, дар ҳаминҷо барномаи тиротии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яке шумо саломатиро хоҳонем. хайр, шоду пирӯз бошед.